афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салом бачаҳои азизу меҳрубони ман. имрӯз ман ба шумоён афсонаи решаи дӯстиро мехонам. бачаҳо, ҳамаи шумоён дӯсти ҳақиқӣ доред ё не? инак решаи дӯстӣ, афсонаи халқи тоҷик. буд набуд, як бузак буд. бузаки хушдилу хушфеъли ором буд. рӯзе ба сараш моҷарое омад. пӯсташ бемор шуд, яъне рӯи он доначаҳо пайдо шуданду ба хориш даромаданд. бузаки бечора бетоқат шуда худро ин ҷо мемолиду он ҷо мемолид, ба девор мемолиду ба танаи дарахт. аз ин хориданҳову молиданҳо пашмаш рехт. бечора намедонист ки чӣ кор кунад. гирьякунон мегуфт бузак. соҳибаш ки одами хуб буд, ба дарди ӯ даво ҷуст. гуфтанд ки дар фалон ҷо юнучқазоре ҳаст. буз гули юнучқаро бихӯраду сиҳат мешавад. бузакро соҳибаш ба юнучқазор бурда сар дод. бузак чанд рӯз гули юнучқа хӯрду сиҳат шуд. ба рӯи пӯсташ пашми тоза сабзид. як пагоҳ гӯсфанде пайдо шуда ба пали юнучқа даромад. бузак ки ин ҷоро моли соҳибаш медонист, тозон омада шох зада гӯсфандро ронданӣ шуд. гӯсфанд гуфт: мара назан, эй бузак, ман беморам. гуфтанд ки давои дарди ман гули ҳамин юнучқа аст. ҳамин хел бошад бихӯр, гуфт бузак, сиҳат мешавӣ. ман инҷо танҳо зиқ мешудам, ту ки омадӣ дигар зиқ намешавам. бузу гӯсфанд дар сари ин гуфтугӯ буданд ки аз куҷое баҳскунон як гӯсола омад. ҷӯраҳо, гуфт гӯсола, ҳар чиз сарф шудан гирад тамом мешавад. иҷоза диҳед ман ҳам ҳамроҳи шумо бичарам. баъди он ки юнучқаро хӯрдем, ман шуморо ба боғи шамол мебарам. он ҷо пур аз барги дарахтҳои шафтолую, зардолую, ноку анҷир аст. мазза карда онҳоро мехӯрем. як рӯз алафи юнучқа тамом шуд. гӯсола пеш пешу ҳар се роҳи боғи шамолро гирифтанд. рафта истода буданд ки дар роҳ пӯсти гургро диданд. ин дар кор мешудагист, гуфт бузак. албатта дар кор мешавад, гуфт гӯсфанд. ба зери поямон партофта болояш хоб мекунем, гуфт гӯсола. пӯстро гирифта рафтанду рафтанд, дар сари саҳрое хонаеро диданд. аз мӯрии хона дуд мебаромад. дудро дида буз гуфт: чой менӯшанд, ман ташна мондам. ин қадар роҳ рафтем, арақ кардем, ташна мондем, гуфт гӯсола. бузу гӯсфанду гӯсола пӯсти гургро дар таги дар монданду дарро кушода диданд ки се гург нишастанд. тарсиданду гурехтанӣ шуданд. гургҳо
табассум карда гуфтанд: о, хуш омадед меҳмонони азиз, дароед, натарсед, шинос мешавем, чой менӯшем, чақ-чақ мекунем. суҳбат ғанимат аст дар ин дунёи дурӯза. бузу гӯсфанду гӯсола ноилоҷ монда дар омада ба сари дастархон нишастанд. яке аз гургҳо, ки аз ду гурги дигар калонтар буд, ба шариконаш гуфт: ҳамон дуторо аз тоқча гирифта ба дасти ман деҳ. падарам қиссахон буд, аз ӯ қиссае дар ёд дорам, як бихонаму меҳмонҳо хурсанд шаванд. гурги калон дуторро гирифту навохту суруд хонд: ин шохдароз аз они ман, чашмони банос аз они ман, думбакалон аз они ман, ороми ҷон аз они ман. офарин, офарин, ҳамеша хушбахт бош, умрат дароз, ризқат фаровон бошанд, гуфтанд шариконаш. навбати гурги хурдӣ расид. ман ҳам ҳунаре дорам, гӯш кунед, гуфт гурги хурдӣ. вай дуторро гирифту овозашро маҳин карда сароид: бешохудум аз они ман, мағзи гандум аз они ман. ӯ ҳам аз забони шариконаш аҳсану офарин шунида хурсанд шуд. баъд буз дуторро гирифту аввал оҳанги пуртантанае навохту баъд сурудро оғоз кард. рӯи санг гандум коштем, якто пӯстии гург доштем, аз пӯст баҳра ёфтем, ба пеши дар партофтем, пӯсти се гурга гирем, пӯстини хуб мебурем, пӯсти се гурга гирем, пӯстини хуб мебурем. офарин, офарин дӯст, офарин дӯст, зинда бош, зинда бош, мегуфтанд гӯсфанду гӯсола. гурги калон ин сурудро шунида хавотир шуду ба гурги хурдӣ гуфт: ҳей, баромада бин, ба пеши дар чӣ партофта шудааст? гурги хурдӣ пеши дар пӯсти гургро диду тарсида гурехта рафт. баъд дутор ба гӯсфанд расид. гӯсфанд баҳскунон дар бораи он суруд хонд, ки чӣ тавр он ҳар се гургро дошта, зада, кушта, пӯсташро гирифтанд. гурги калонӣ ин суханонро шунида ба воҳима афтоду ба шарикаш гуфт: бародарамон барнагашт, баромада бин, дар таги дар ягон гап аст. ин гург ҳам баромада пӯстро диду рӯй ба гурез овард. навбати гӯсола расид. гӯсола суруд нахонд, вале чунон бо дабдаба навохт, ки гурги калонӣ гаранг шуда беихтиёр берун рафт ва пӯстро дид. бо тамоми қувваташ ба сӯи беша гурехт. хона ба бузу гӯсфанду гӯсола монд ва ин се ҷонвар аз чанголи гургҳо раҳо ёфта, то даме ки ҷон дар рамақ доштанд, аз ҳам ҷудо нашуданд. моро хатару беморӣ бо ҳам дӯсти қарин кард. хатару азоб решаи дӯстист, мегуфтанд гӯсфанду бузу гӯсола ба ёру ошноҳояш. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи решаи дӯстӣ. бо ҳамин барномаи мо ба поён расид. хайр, бачаҳо, хоби хушу бо фароғатро ба шумо таманно дорам. то вохирии оянда.
افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خواب شیرین برام